дар ҷумҳурии мардумии чин сокинон то ҳол аз бемории коронавирус азият мекашанд. Тамоми муассисаҳои таълимӣ зери карантин қарор доранд. рӯзҳои охир дар ҷумҳурии тоҷикистон сангомаву овозаҳо доир ба паҳн шудани коронавирус дар ҳудуди кишвар пайдо шуд. бино ба иттилои сардори раёсати тандурустии вилояти Соғд Фаррух Мақсудзода, ин гуфтаҳо асос надошта, хушбахтона дар ҳудуди вилоят ҳолатҳои заҳролудшавӣ ба ин вирус ба қайд гирифта нашуда тамоман вуҷуд надорад. айни замон мо бодири пул гуфта метавонем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ягон нафар бо бемории коронавирус ба қайд гирифта нашудаанд ва он корҳое ки мо ҳозир карда истодем дар ҳудуди вилоят дар ҷумҳурии тоҷикистон фақат барои пешгирии ҳамин беморӣ. Фаррух Мақсудзода гуфт ки айни замон дар вилоят ситоди махсус оид ба пешгирӣ ва назорати ин вирус ташкил карда шудааст. сироятшиносони вилоят ба таври шабонарӯзӣ дар ин ситод фаъолият бурда истоданд. аз 23 январи соли 2020 фармоиши вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аввали ҷумҳурии тоҷикистон шудаги оиди ташкил намудани ситод ва 24 январи соли 2020 аллакай ин ситод дар вилояти Суғд ташкил карда шудагӣ ва дар тамоми гузаргоҳҳои ки дар вилоят кор мекунанд, ин асосан ҳозир 16 гузаргоҳ дар вилоят ҳаст. дар ҳамаи онҳо дар фурудгоҳ ва ширкати роҳи оҳани шаҳри Бобоҷонғафур, ноҳияи Бобоҷонғафур ва Спитамент дар тамоми гузаргоҳҳо мо нуқтаҳои санитарӣ ташкил кардагӣ. дар он ҷо духтурҳои навбардор меистанд бо ҳароратсанҷои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонда шуданд. мана имрӯз мо то ҳамин рӯза 5 буд, имрӯз мана бо 8 дастрас кардем. ҳозир гуфта метавонем ки тамоми нуқтаҳои ҳамин гузаргоҳҳо бо ҳамин ҳароратсанҷо, бо довориҳои антивирусӣ ва маводҳои безараргардонӣ таъмин мебошанд. иттилоъ дода шуд ки давоми 3 рӯзи охир аз ҷумҳурии мардумии чин донишҷӯёни суғдӣ ки дар он ҷо таҳсил мекарданд ба вилоят баргаштанд ва дар онҳо коронавирус дарёфт нашудааст. ҳозир 62 нафар ба вилояти Суғд вақте ки донишҷӯён он достем, асосан донишҷӯён, мо инҳоро гирифта карантин эълон кардосем. ягон ҷои хавотириш нест. ҳамаи онҳо сиҳат саломат мебошанд. ягон ақалла ба қавли русиҳо ки подозрение ҳам нест, барои ҳамин шубҳаям нест ки барои хавотир. аввалин воситаи пешгирикунанда ва паҳншавии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ ин истифодаи ниқобчаҳои яккаратта ба ҳисоб меравад. барои захираҳои ҳамин ниқоб ҳозир айни ҳол мо чихеле ки ҳамин саҳарӣ ман маълумот гирифтам 110,000 дар мо захира ҳаст. инчунин 5000 литр маҳлулҳои доруворӣ антивирусӣ, 9000 картон таблеткаҳои зидди вирусӣ ва ягон ҷои хавотириш нест. дар тамоми аптекаҳои шаҳру ноҳияҳо ин маскаҳо дар фурӯш ҳастанд. малоҳат Холматова тӯли 35 сол аст ки дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шифобахши Суғд ба ҳайси дорухфурӯш фаъолият дорад ва мегӯяд ки талабот ба ниқобчаҳои яккаратта рӯзҳои охир зиёд шуд. 100 рафт. яъне талабот зиёд шудааст. 150 рафт. последний гифтагим 100 буд, як рӯз рафт. сабаб кун овозҳо гриппи Хитой омдаст гуфта ҳама ваҳму воҳим омонда гирифтосиям. мутаассифона имрӯз дар баъзе аз дорухонаҳои шаҳр шумори ин гуна ниқобчаҳо ба охир расиданд. сабабашро дорухфурӯш чунин маънӣ дод кард. ҳозир нест. буд 50 драм буд. сабаб набуданаш набуданаш аз Хитой наомадост. а дигар ҷо намегифтим. ини Хитой бисёртар мегӯм заказ мекунам, нестаст мегӯм. ягон фирмаҳонда нест. Дилфуза Умарова дорухфурӯши дигар дорухона аст. ӯ низ бо ин муаммо рӯбарӯ гардид. Дилфуза мегӯяд ки нархи ниқобчаҳо низ иваз шуда истоданд. гарчанде 2 сомонӣ арзиш дорад, лек харидорони зиёд дошт. 1 сомонӣ ҳозир мани охири сафа омадагиш сали қимматтар омадагӣ буд. дуи фурӯхтосем, чунки ҳозир нест. ҳозир намедонам бо кай мешад. айсаби ҳамон кам шудагиш ҳозир нест, чунки як ҳафта эсин ҳамон 1 сомонӣ чизам қиммат шуда рафтааст. рӯзҳоям шуд ки мо то 50 донаям ба фурӯш гузоштем. аз ҳисаби фурӯши ҳамин ниқоб
کم شده ایستاده است و همین خلق همین چیزا مهمتر گشته است. متوانستیم تنها 2 داروخانه را به نوار گیریم. احتمال در دیگر داروخانه ها مقداری نقابچه ها بسنده باشند. سردار ریاست تندرستی ولایت فروخ مقصودزاده باشد در نوبت خود ابراز داشت که برابر ذخیره نمودن نقابچه ها باز استحصال وطنی آن نیز به راه مانده شده است. در دانقره کارخانه داروسازی فارتکس است که علاقه از طرف وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی آن جمهوری تاجیکستان این ماسک ها سپارش داده شده است و ما دین ایسی علاقه همین تامینات رو دیده ایستادیم. تمام بیمارخانه ها مرکزهای سلامتی با همین ماسک ها تامین میباشند. انسانیت در دوام عصرها بیماری‌های زکام اسپانیایی و با گلفشان، خلره، ویروس ابولا، ویروس نارسایی مسئولیتی آدم و غیره ها را از سر گذرانیده است. این زمان متخصصان تشکیلات جهانی تندرستی بهر دریافت واسطه‌های پیشگیری کرونا ویروس کاربری کرده ایستادند. به هر حالت هر انسان از پی سلامتی خود باید باشد و مقال خلقی احتیاط نصف حیات را شعار خود گرداند. گزارش پروین احرار و نادرین نسیمزاد برای برنامه اطلاعاتی پیام روز.